ҳар 4 сол мухлисон аз тамоми ҷаҳон мусобиқаи бузургтарин ҷоми ҷаҳонро интизор мешаванд. ин турнири орзуҳо, триумфҳо ва баъзан шикастҳо мешавад, вале барои ҳама хос мегузарад. мусобиқаҳое ки солҳои 2030 ва 2034 дар нақша аст, куллан дигар мешаванд. ҳозир мефаҳмем барои чӣ. дӯстон, тамошои бозиҳои ҷолибу ҷаззоби футболиро бо 1x шавқовартар гардонед. фаворитони худро интихоб карда фоидаи пулӣ низ ба даст оред. он ҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони тоҷикистон бошад, то 8000 сомонӣ бонус дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут пешниҳод мешавад. силкаи лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. ду мусобиқаи қайдшуда рекордҳои навро мезанад ва то ҷое дурбин будани фифаро ба ояндаи футбол зери суол мебарад. аз ҷоми ҷаҳони 2030 шурӯъ мекунем. турнире ки қаблан мо надида будем. мусобиқаи ҷоми ҷаҳон 100сола мешавад ва бори аввал дар таърих мусобиқаро дар 6 кишвар ва 3 қитъа баргузор мекунанд. ин қарор то ҷое аҷиб ва пешгӯинашаванда буд. уругвай кишвари якуми ҷоми ҷаҳон бозии нахустро мизбонӣ мекунад ва ба таърих ва бозии якуми ҷоми ҷаҳон соли 1930 ишора мекунад. аргентина ва парагвай ҳам якчанд бозиҳои кушодашавиро қабул мекунанд. баъдан марҳилаҳо дар қитъаҳои аврупо ва африқо дар испания, португалия ва марокко мегузараду зебогии дигар илова мекунад. барои баъзеҳо орзу ва барои бархе дигар хоби даҳшат гуфта мешавад. дар коғаз ин ба рушди дӯстиву футбол шабеҳӣ дорад, вале ҷабҳаҳои дигарро низ ин ҷо дидан мумкин аст. қарори дар чанд кишвар доир шудани мусобиқа шояд ба ҳамбастагӣ ишора кунад, вале критикон масъалаи бехатариву минтақавиро мисол меоранд. ҷоми ҷаҳон на танҳо як мусобиқа, балки макони нишон додани қудрат гашта истодааст. рӯйдодҳои гузаштаро нодида гирифта намешавад. рафту омади мухлисон душвор мешаванд ва футболбозон бояд якчанд кишварро дидан кунанд. илова бар ин бояд ҳамбастагӣ дар баргузории якранги мусобиқа бошад. бо интихоб шудани Марокко ҷоми ҷаҳон бори аввал ба Африқои Шимолӣ меравад, ба кишваре ки чанде пеш дар мусобиқа таърихнависӣ намуда буд. аммо ба ҳар ҳол интихоб шудани 6 кишвар барои мизбонӣ саволҳоро оиди шаффофият ба миён меорад. ин кишварҳо аллакай автоматӣ рохати ҷоми ҷаҳонро ҳатто пеш аз марҳилаи интихобӣ мегиранд. шумораи дастаҳо то ба 48 мерасад ва кишварҳои навкор зери фишори гигантҳои футболӣ мемонанд. дар соли 2034 бошад ҷоми ҷаҳон ба ховари миёна меояд ва мизбон бошад аллакай Арабистони Саудӣ интихоб гаштааст. ба фарқ аз ҷоми ҷаҳони 2030 ин мусобиқа дар як кишвар мегузарад, вале ин ҷо ҳам корҳои пинҳонии фифаро коршиносон ишора мекунанд. интихоби Арабистони Саудӣ аз рӯи ноилоҷӣ ҳам шуд. пеш аз ин мусобиқа кишварҳо аз Африқо, Амрикои Ҷанубӣ ва Аврупо ҷоми ҷаҳони соли 2030-ро қабул мекунанд. соли 2026 бошад Амрикои Шимолӣ мизбон аст. маълум буд ки соли 2034 мизбонии мусобиқаро бояд кишварҳое аз Осиё ва Уқёнусия ба уҳда гиранд. Австралия бо сабабҳои номаълум аз мизбонӣ худдорӣ намуд ва Арабистонро ягона муддаӣ барои мизбонӣ намуд. ин амал коршиносонро ба кунҷковӣ бурд ва фифаро танқид мекунанд ки ба Арабистон имкон медиҳад то бо варзиш имиҷи ҷаҳонӣ пайдо кунад. ин нақшаи бузурги шайхон мебошанд ки кишварро ба хаби варзишӣ табдил дода онро ба монанди нефти худ даромаднок кунанд. аз ҷалби ситораҳо монанди Криштиану Роналду ва мизбонии турнирҳои бузург мисли Формула 1 ва бокс шоҳигарии Арабистон худро ба кишвари варзишӣ табдил дода истодааст. ба фарқ аз Қатар, Арабистон дар сатҳи дигар ҷоми ҷаҳонро мегузаронад. фифа мушкилиҳои дохилиро ба назар нагирифта, танҳо фикри пулҳои калон ва дар сатҳи баланд гузарондани мусобиқаҳояшро кард. ваъдаҳо аз ҷониби ин кишвар калон ҳастанд ва 11 варзишгоҳи навин аз ҷумла варзишгоҳи ҷаҳони оянда дар раванди таъмир ҳастанд. ба ақидаи шумо ин қарорҳо шаффоф доир мешаванд ё паси парда корҳои дигар низ вуҷуд доранд? ояндаи футболро чӣ хел мебинед? рушд мекунад ё ҳама ба бизнес табдил меёбад? ҳатман фикри худро дар комментария қайд карда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.